Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастӣ, хуб ҳастӣ. Худора шукр, мо ҳам созем, нағзем. Иҷа як намуд пирожни мекунам. Пирожни медови да навором ҳаста, пирожни бисквитни, а икарат пирожни медови мекунам. Иҷа ман чӣ дохтам? Асал, сливочное масло и шакар. 200 грамм сливочное масло, 4 қошиқ асал, 150 грамм шакар. Ана ирама парда мондагиём. Такжда касулкара оби ҷӯш гирифтагиём. Боложда и косачара мемонам. Ози парда и ҳал мешавад. То ахири навор бо мо бимонед. Иншааллоҳ ки навори кардагим шумода маҳқул мешавад, дӯстони азиз. Ина дӯстони азиз, содаи хамирша медозам. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Ина дӯстони азиз, 4 дона тухмома шуштум. Камтар ҷазир будан, тухмома шуштам. Яке дадрунуш меғалда гуфта, 4 дона тухм улой чи гирифтагиём. Пар гирифтам, баъди содара дохтан онам хеле мешавад. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Ира гарм ки ҳастам, хе тез медозиём, хе мекови. Бисёр надохти ки бисёр шавад. Дӯстони азиз, орда наглаз медозам. Барои чи наглаз? Ози мо камтар хамирша мекунем, систак, баъд холодильникда мемонем. Хамири шӯридагимона холодильникда мемонем, баъди 1 соат ай холодильник мегирем, морозильник не, холодильник. Ай холодильник мегирем, уже сахтак шудагия. Ва бо камтар дига орд хуш мекунем. Тамом, зуволача мегирем. И систарай ози. Бо камтар дига орд хуш мекунем. Агар ки ҳозир мо орда духтан бигирем, и орда бисёр мехӯрам. Барое ки гармай, сливочное маслоаш овушидагӣ, ай ҳисоби ҳамо орд бисёр мерава. Ҳозир мо холодильникда мемонем, сахтак мешавад ва орд камтар мехӯрам.
анам хеле дӯстони азиз, анам хеле мешава, анам хеле шида мо холодильникда мемонем. хай бо холодильник гирифтам, насиб куна иншалло бо нишон медиҳам. барои ки ман бисёре вақт ҳами хеле ягон чи пухтанда навор мекунам ай аввал ба ахирда бо як кори дига мебуроя саросима мешам, ба дига ӯ чизи мепухтаги ма ахирша навор намекунам, ба дига чи видеома намепартом ютубда. барои ҳамон қара гуфтестам ку насиб иншаалло ахирша нишон медиҳем. худо розӣ боша. анам хеле дӯстони азиз, озира холодильникда мемонем. ина дӯстони азиз, 4 та звола гирифтам. зволаома ҳамхел 4 тарам хел тунук кардам. ана ира ай чи гирифтам, ай интернет магазини Валберес мира гирифтам. ози ваи қолабак мебарам размери калонаш қати метфора ҳаста. мисол ҳамхел чихеле кишмода мақула ҳамхеле выбор мекуне, хитонда заказ мекуне. мадан ами квадратикиштар купили ҷаш мешава хеле рӯжда, и тарафаш хеле гулдор. кадом тарафаш фора, ҳамон тарафша истифода мебарем. чанд та дура 1 2 3 4 5 5 размер буда. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. анам хел ҳози ҳамашам хеле мебарам ами қолабакати. я даст қати кардесам неудобния. ина дӯстони азиз, шав коржикома пухтам.
намехе ҳозир саҳаре соат 6:30 саҳаре. имрӯз кор намерам. Насиб кунам амёра крем мекунам. Чи и креми Белария ҳай. На, креми Белария. чанд бор дар наворум тарзи чӣ карданша нишон додам. Барои амқира ҳозир нишон надодам. Ана мехе ира мисол чӣ хеле креме ки хитонда маҳқулай метоне ки ҳам хеле крем мисол истифода баре. Хай ман вақт надорам, бояд як ҷо барам. Барои амқира ай ҳами крем кардисам. Агар намехостум ки креми заварной кунам. чанд қашид креми заварной накардам. ёд кардам креми заварноя. нам хеле дӯст дорам. Bismillahirrahmanirrahim. ина дӯстони азиз, ҳозир болоша шоколад мекунам. ховрам хизм насиб кунад занг мезан. ина дӯстони азиз, пирожниҳои ман тайёр шуд. Соат 7 буд кремша кардам. Соат ози 1:30 рӯз. Ира бинед чӣ қадar питатся кардааст. Вообще зур да. Мулоим шудагия. Ва бо чӣ гуфтани будам, ман рости гап торта брида кусокша ҳисоб караги нестам. Неким чи и 33 кусок шуд. Инам хали 33 шуда. Ва баракат. Крем хай камтар бисёртар расход мешавад. Чем торт крем бисёр расход мешавад. И неким чи ира бинед чӣ қадar вичам хушрӯ аппетитни. чӣ хеле ки гуфтам мисол метоне ки иҷода чӣ бимоне. Клубника ози вақти бо меваи ку клубника бимоне, киви бимоне. Хай бо ягон чиз фантазияи хитона. Ман рости гап як ҷо рафтагӣ будам. Клубника мегирам миём гуфтам ки чи авс омадан мошин қати омадам дига клубника нагирифтам. Анам хеле ози ира чашида мебинем ки ку чӣ хеле мулоим шудааст. Агар и бо як сутка беста ана ба ҷонон мешавада. Торт қати чойи гарм ози мебинем ки ку
чихе омаде. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. чихеле ки гуфтам чи бо питаться кина чи ма набудам хонада уже гудако хурдиям. Тика марам тоқатам надод, гуфтам марам бихирам кун. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. бамаза. камтар чие сухойтара, инаки агар топагара беса бо зури бад мешава. ҳай дӯстони азиз, ҳазор раҳмати худо ки то ахири навор бо мо будед. канали моро дастгирӣ кине, подписатсия кине, лайк бимоне, комментария бинависе, чира навор кунам, фикри ақидои худона бинависе дӯстони азиз. То наворҳои оянда.